Ассалому алейкум. Умедворам ки бародаро пайваст мешаванд ва дар бораи садо маълумот метиҳад. Садо хуб боша, хуб. Баланд боша, гӯян ма пасттар гап занам. Агар паст боша, гӯян ки ман баландтар гап занам. аҳмади ғариб бародар дар хати алоқа. шумо дар хати алоқа бифармоед. хуб аст, ташаккур. хуб, зинда бошед. албатта ки мо меган аз мардум хафо намемонем. имрӯза мавзӯи мо яке аст. сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон гуфти эмомалӣ раҳмон ки конститутсия. алейкум салом. хуб аст, ташаккури зиёд бародари азиз. хуб, албатта ки гуфти эмомалӣ конститутсия ҳаст имрӯз мавзӯи мо. ва дар бораи бигӯем ки замин, яъне ки он чизе ки эмомалӣ барои ҳимояи тиҷорати худ, ҳимояи тиҷорати фарзандаш ба қирғиз додааст, ба ҳимояи тиҷорати худ ва бигӯем барои маблағ ба Хитой фурӯхташидагӣ аст. ва он заминҳое ки бигӯем ки пештар, яъне сарзамине ки буд ва дар дигар минтақаҳо мондагӣ ҳаст ва дар ин бораҳо каме гӯем ки фикри назари худи банда яъне гуфта мешавад. ва ончуноне ки шумоам фикри назари озод дорен ва метонен ки гӯен, нависен ё ин ки ҳамхел эфир кунем ва ҳар чизе ки барои худтон мувофиқтар аст ҳамро интихоб кунем. аслан сарқонуни тоҷикистон яъне ба наздики Дина Будпарес ҳама публикават кардан. ман ростӣ ҳам хандаовар буд аз як тараф ва аз тарафи дигар аламовар буд. яъне аламовару хандаовараш дар ин буд ки ҳамо калимаи конститутсия навиштагӣ ҳастанд пурра, яъне дуруст дар ягон таъямо ман хонда натонистам. дидам ҳамаи онҳо калимаи конститутсия яъне ки ғалат навиштагӣ буданд. мисли ки цирка гирифтан ба ҳарфи с кардан, аввал гуфтан ки не ба тоҷикӣ и сирк мешавад, на ин ки ба ҳарфи ц сар мешавад. баъди як муддати дигар баргардондан гуфтан ки не ғалат будааст, мо ҳамн цирк менависем, яъне ки сирк неву цирк будааст маънош. ҳатто ки то имрӯза яъне ҳамо калимаи сирк ба тоҷикӣ тарҷума карда шидагӣ нест ки ҳамро ба тоҷикӣ нависанд. вале ки дар ин давлатҳо мебинем ҳар як давлат ҳамун сирк ба ҳамун номи худ ва калимаи ҳамин забони худ чун тарҷума карда шидагӣ аст ва ғайра чизҳо ба забони худ ба номи худ бигӯем ки тарҷума карда шидагӣ аст, мондагӣ ҳаст. ва бигӯем дар тоҷикистони мо даъво аз ҳамо истиқлолият, даъво аз намедонам ободӣ, озодӣ ва аз конститутсия яъне ки мекунанд то имрӯз. ман дар навиштаҷоти инҳо ҳамашта дар ҷои ҳамун ц, яъне ки сеи тоҷикӣ, сеи простой мондагӣ аст ки дар оҷа ц навишта мешавад. ва аксараш мисол ту сия кардагӣ аст, сиа, яъне ки сиа кардагӣ аст. абсолютно яъне ҳамун тарҷумае ки ҳамун ба лаҳҷаи русӣ ки навиштаанд ки яъне рӯзи конститутсия муборак бошад. ва кӯлагии урама афсӯс ки дар инҷа ки мисли садои мардум таҷҳизотҳои бигӯем ки замонавӣ ки лозимӣ надорам ки баротон
برورم امو حرفها را ما نشان بدم. اما چیزی که اگر که تو با تاجیکی نویسی یعنی که او چیز یعنی سرقانون میشود، یعنی روزی سرقانون مبارک. وقتی که نمیدونم کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان مبارک می نویسین، یعنی هم روسی هست در اونجا کنستیتوسیا و همه حرفی که روسی نوشته می شود در اونجا، یعنی که چی عالمای تاجیکی تبریک کردگی هستن خودشون عالم و فیلسوف و دانشمند و نمیدونم کیم چی ها میگیرن، هم یعنی که در جای سه یعنی حرف سه بگیم که روسی زدگی نوشتگی هستن. خلاص بگیم که یک کلمه را از همون تاجیکستانی ها، از همون عالم و فیلسوف و دواگرای علم و معرفت، من یک کلمه را درست یگان تاشا نوشتگیشا ندیدم. واقعا هم این بگیم که برای هر یک انسان هم علم آور است، هم درد آور است، هم خنده آور است که یک کلمه کنستیتوسیا یعنی که سه می شود، همین کلمه سه استفاده بردگی نیستن، گویا که این حرف از تاجیکستان گرفته شدگی است، در حالتی که در بالای ترک یعنی زدگی است، حرف ترک یعنی این کلمه استفاده برده می شود، در حالتی که کلمه ای که استفاده میبری روسی یعنی سرقانون کنستیتوسیا، باید پرنویسی کنستیتوسیا را یعنی که سرقانون جمهوری تاجیکستان، این سرقانون همه قانون ها قبول شدگی. واقعا این چیزی بود که بگیم دردآور بود، علم آور بود و خنده آور بود که یک فیلسوف یا یک عالم تاجیک یا یک دانشمند تاجیکستانی یک کلمه را توغری و پره نوشته نتونستنش و اینو دوا از امو عالم بدن، دانشمند بدن و بگیم که نمیدونم خداشونه مولوی و حضرت گفتی امو گپا گرینی و دانشمند با اینها خیلی کراچی همینو ده، یعنی که در همینو یک دونه کلمه کنستیتوسیا توغری بگیم که نوشته نتونستم یک دونه را. حدی اقل امرو با تاجیکی بنویس برای سرقانون جمهوری تاجیکستان یعنی که مبارک، یعنی با تاجیکی نوشته ایستاده استی، بیشتر و خوبتر میشید که همون هم سرقانون می نوشتی، یعنی برات آسانتر میشید تا امروز یعنی کنستیتوسیا گفته، حتی که حدی اقل امرو نوشتنش یاد میگرفتین. اما علم و فیلسوف و دانشمندای تاجیک فکر کنم که کم ترکک، یعنی حدی اقل ما بگیم همچه اپوزیسیا حدی اقل یک سخنی براتون همین کلمه دا نمیافتیم و نمیگفتیم براتون خوبتر میشید. باور کنین حیف و شرم بگیم که همه چی با سرتون بود که شما وری انسان هایی که یک کلمه کنستیتوسیا را توغری نوشته نمیتونین و شما دعوا از دولت داری میکنی، شما دعوا میکنی که شما دولت دار و حکمران هستید. اصلا سرقانون یعنی که سرقانون برای همه هستی، سرقانون همه انسان یعنی زیر همین قانون برابر است، تنها یک عائله رحمانوف. من دین شب در برنامه برادر حسین اشرف حق و باطل کمی مصروفتر بودم، نه که به هر حال کوشش کردم که بینم تماشا کنم. یک جوان برآمده است و میگه که یعنی که آزاد بدنی رحمانوف از تمام جنایت، از تمامی که بگیم که از سرقانون یعنی از کنستیتوسیا از چیز زیر کنستیتوسیا آزاد بدنش که دخالت کرده نمیتونه، او بالاتر از سرقانون جمهوری تاجیکستان ایستادنش، سببش که او در تاجیکستان یعنی که خدمت کرده است. کسی او را تحقیر کنه با جنایت کشیده میشه و جواب بره.
ва барои статьямро овардаги ҳастанд 5 солу 10 сол ки як ҳайвонзодара, яъне як беақла, як бемафкураро таҳқир кардан, гуфтан яъне ки ҳамин инсоне ки таҳқир нест, воқеан бемафкура ҳаст, беақл аст, бефарҳанг аст. ҳар чизе ки мо мегем он чизе ки дар Раҳмонов дида намешавад, ҳамин чиз ҳақиқат аст. яъне ҳақиқата гуфтан дар рӯи Раҳмонов бояд то 5 солу 10 сол бояд чӣ кор кунем, барои зиндон бишай. албатта ки на танҳо Раҳмонова таҳқир кардан, на танҳо Раҳмонова таҳқир кардан, балки ҳар як инсона таҳқир кардан, яъне бояд инсоне ки таҳқир мекунад бояд ӯ ҷазо бигирад. яъне намедонам ҷарима бошад, ё ки намедонам 15 рӯз 20 рӯз, сол не 15 рӯз 20 рӯз 25 рӯз, ё ки моҳ 2 моҳ 3 моҳ ҳукми корӣ, яъне ки дар ягон стройка, дар ягон корхона, дар ягон ҷо ҳукми корӣ бояд бигирад, яъне соати корӣ бояд ба ӯ. дар гемини давлатҳои аврупоӣ аслан ҳамин аст. як инсоне ки вақти таҳқир кардӣ, ӯ муҳим нест ки ӯ президент бошад, ё ки як одами оддӣ бошад, ё ки як чӯпон бошад, ё ки фарқ надорад. ҳар вазифае ки дошта бошад, ҳамаи вазифа барои инсон вазифа аст. ҳама президент шида наметавонад ва ҳама ё ки чӯпон шида наметавонад. яъне ӯро таҳқир кардан барои ӯ намедонам 300 мегӯем 80 соат, бигем ки 160 соат, 120 соат, 100 соат кор, яъне 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ соати корӣ, яъне чӣ мекунанд, ҳукм мекунанд ба ӯ, рафта ба ӯ ҳамон корхонаҳо бигем ки соати корӣ анҷом метавад барои таҳқир кардани як инсон. албатта мо ҳам тарафдори ҳастем, мо ҳам тарафдорӣ ҳастем ки касе ки мисоли як инсона вақти таҳқир мекунад, албатта ки яъне ҷазо бигирад, соати корӣ ҷазош бутан, намедонам ё ки 2 суткаву 15 сутка бигем аз озодӣ маҳрум кунанд ӯра. яъне мо тарафдори ин чиз ҳастем. шахсан ман ва ман боварӣ дорам ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон тарафдори ин чиз аст ки вақте ки як инсон ӯра меояд таҳқир мекунад, албатта ҷазо бигирад. аммо як инсоне ки масъулият бар дӯшаш ҳаст, вақте ки ӯ инсона мегӯй ки эй инсон ту хато карда истодӣ, ин таҳқир намешавад. шумо дуруст бифаҳмед ин чиза, яъне ин ҷазо надорад. шумо фарз кардем дар як автобус, як бус 80 нафар ё 60 нафар нишастагӣ ҳастем, ҳамун шофёра чӣ хеле фора ҳамун хел ҳай куна, бара дуруни чиқрӣ андоза, чиқрӣ бирора. шумо ё ҳамун шофёр да як бор намегем ки э бародарам, о ту гӯсфанд набурда истодӣ, одам бурда истодӣ. о мембри ҳамро оста ҳайки ва соз ҳайки, хишрӯ ҳайки, раҳ қатӣ ҳайки. яъне ин гапа гуфтан, шофёра туғрӣ кардан, ин ҷиноят аст. дар ҳолате ки мо 10 миллион қариб аҳолӣ аз 9 миллион бештар пассажири Раҳмонов истодагем, Раҳмонов зарулём аст, қатъиён як группаи ахмақи дигааш. дар ҳолате ки ин миллата бурда дар чиқрӣ зада истодааст, дар ҳолате ки ин миллата ғилом карда истодааст, бурда дар ғиломӣ зада истанд, дар ҳолате ки гуфти ҳамун гапои давлата фурӯхта истодааст, ҳар коре ки худаш хоҳад кард. оё ира гуфтан ки Раҳмонов ту хато карда истодӣ, беақл, яъне дуруст кор кар, ин ҷиноят аст. дар тасаввури мардуми мо конститутсия бугӯ Раҳмонов метовад дар чишмаш, ватан бугӯ Раҳмонов метовад, ҳар чизе ки бугӯй ку, миллат бугӯ ку, дар ҳамаи ҳамин миллат як дона Раҳмонова мебинанд. Раҳмонов мардуми мо ҳар якташ пеш бира бугӯ миллати хелай Раҳмонова мебинанд, оз Тоҷикистони хелай Раҳмонова мебинанд. дар ҳолате ки аксар гапҳое ки мо гап мезанем на танҳо ба худи Раҳмонов бигем ки рост дахолат карда бошад, балки ба атрофиёни ӯ дахолат дорад.
балки ба атрофиёнаш дахолат дорад ки эй вазир, эй инсон, метавонӣ кор ки наметавонӣ ҷамъ ки. вақте мо мебинем ки ҳамон вазир мехоҳа ва метавона карда, аммо мутаассифона бе иҷозати оилаи раҳмонов ки ҳичи кор карда наметавона, пас зарба меравад дар хиди раҳмонов мезанад. пас бояд мо чили қатъи раҳмонова нишон бидем ки эй раҳмонов, эй беақл, эй гусаласифат, воқеан гусаласифат аст. ай пишти ту дане ки ту 9 миллион ё ки 10 миллион аҳолира ту бурда истоди, ту чӣ кор кардастӣ? ба гуфти ту ки 92% мардум ба ту овоз додааст. ту куҷо бурда истоди мардума? вақте ира бугӯй, яъне ки ин чиз ҷиноят аст, барои чӣ сутуд мекунанд, барои чӣ зиндонат мекунанд. мегӯянд ки ту миллата таҳқир кардӣ, ту ватана таҳқир карда истодӣ. ҳатто ки бечора мардуми мо миллат, ватан, қонун ин чиза ҷидо карда наметавонад ки миллат чӣ аст, ватан чӣ аст, замин чӣ аст, сарзамин чӣ аст. ҳамаи ҳамида як дона раҳмонова мебинад. як дона раҳмонов. проблема дар сари ҳамин аст. ва ӯ ҷавонам ҳамуҷа биромадагӣ, яъне ки тамма дорад ки раҳмонов хизмат кардааст, хос барои хизматаш, яъне ки ӯро набояд таҳқир кунӣ. яъне дигар кадом як тоҷикистониро ки ту метавонӣ таҳқир кӣ, ту метавонӣ гап зад, дашном кӣ, танҳо раҳмонова чизе нагӯ. ҳар коре ки раҳмонов мехоҳад, яъне ки иҷозат аст. не ҳамватанам, ту албатта ки ту хато мекунӣ. агар ки итари қонун бошад ки инсоне ки дар тоҷикистон хизмат кардааст, хизмат нишон додааст, авлоди ӯ бояд таҳқир нашавад, пас аввалин ин таҳқира худи раҳмонов карда истодааст. аввалин ин таҳқира вазиро карда истодаанд. аввалин ин таҳқира ана ҳамун кормандоне ки боло мақом аз ҳамун начальник милитсия сар кардагӣ ва ғайраҳош карда истодаанд. ман барои ҳаматон исбот карда метавонам. бобоҷон ғафуров чӣ хизматҳо кардагӣ аст барои мардуми тоҷикистон? аз раҳмонов бештар кардагӣ аст ё ки камтар? яъне тоҷикистон барои номи тоҷикистон гирифтанаш, нусратулло махсум, бобоҷон ғафуров, шириншоҳ шотемир чӣ хизматҳо кардан ино? барои гирифтани номи давлати тоҷикистон раҳмонов дар сиба мегашт, ӯ хизмат карда буданд. имрӯз чаро авлоди ӯ, аҷдоди ӯ, фарзанд, наберагон, насли ӯ таҳқир аз раҳмонов мешавад ки дар хонааш свет надоранд, мешинанд дар торикӣ? оё ин таҳқир нест? чаро имрӯз авлодои ӯ, насли ӯ, зоти ӯ мондагӣ зери таҳқир иҷозат будааст? яъне ки ӯ ҳам яке инсонҳои аз раҳмонов бештар хизмат нишон додааст. чаро раҳмонова авлодча таҳқир кардан намедонем, ё ки гап задан хатогии ӯро иҷозат набудааст? ин чӣ хел қонун аст ки танҳо ба як раҳмонов дахолат дорад, на ин ки ба инсонҳои хизмат нишон додае ки барои тоҷикистон саҳми худ чуна гузаштагианд, ҷони худ бозӣ кардагианд, ба ҷони худ дар сангари раҳмонов будагиҳо, мисли раҳмонов дар ҳамин сангари раҳмонов будагиҳо, сангак сафаров, раҳмонов ота мехонд ура, ота мегуфт, тайёр буд очаша битар никоҳ карда. чаро имрӯз фарзанди ӯ, қатъи домодаш, яъне авлод, насли ӯ дар зиндон аст? агар ки раҳмонов ки хизмат карда бошад, пас сангак ҳам хизмати дига кардагӣ аст, даже бештар аз раҳмонов кардагӣ аст дар ин соҳаш. чаро дар кунҷи зиндон ҳастанд? ё ки дигари инсонҳое ки бигем ки бари раҳмонов ва дар сангари раҳмонов буданд, ғафор сидой ва ғайра, ёқуб салим, дар ҳолате ки инҳо медаромаданд, инҳо раҳ мегаштанд, раҳмонов дар душанбе раҳ гашта наметавонист. яъне асос ҳамун инсон, ҳарорати ҷанга, шикастагии инсон ҳамиё ҳастанд. чаро авлоди ё пас пушти зиндон ҳастанд, паси панҷара ва намедонам, ё ки имрӯз дар хонаҳошон свет надорад, шиштагӣ ҳастанд. ва ин қонун танҳо як
بگیم اولاد رحمانوف دفاع میکرده است که برای که رحمانوف با تاجیکستان خدمت کرده بود است. چه خدمت کرد؟ خدمتش آزاده را وظیفه دادن، رستم را وظیفه دادن، خسر بچهش که گفتی همو گپا تمام بازار و دیگر را بازوری کشیده گرفتن. اکایش که مرد هم ایجورا تا کنوی چیلو و یزناش هم ایجورا گرفتن و داماداش در تمام بانک ها رئیس بدن. همین از خدمت رحمانوف برای ملت. همین خدمت است. برای غارت کردن، برای تلاش کردنش کی باید سرقانون رحمانوف دفاع کنه و خصوصا و دیگر انسان را دفاع نکنه. البته که باز هم ما میگیم که ما طرفداری او هستیم. هر یک انسان یعنی که او انسان وظیفه دار نیست که یک انسان خدمت کنه، تحقیر میکنه، دشنام میکنه. حالی ما برگردیم به تاجیکستان برای حقارت کردن، ما بسیار حقارت میکنن. یعنی این چیزا پول پریادکا میدروریم و برای این بگیم که از 10 روز تا بگیم 60-70 روز جزای کاری با این میبینیم. تو اینکه یک انسان دیگر حقارت نکنه، بس کنه حقارت کردن. در داخل نامود سالدات ها، چست ها این چیزا را از بین ما میگیریم. باید سالدات باید بخره، مشق کنه، تیار باشه برای حمایت وطنش. نه اینکه او سالداتی که بیچاره در کوچه میبره اکای انوس دوری بتی، اکای دونه سیگارت بتی، اکای قانون تی بخشنایم. نه اینکه سالدات کوچه با کوچه آهن بچینه برای آهن بفروشه، یا که چست آهنوش بدزده برای بفروشه. در دیگر جو یگان چی بگیره بخره در شکمش. این خیلی نه، ولی ما ایجاش هم تغییر میتیم. در داخل چست زدن، ظلم کردن، حقارت کردن، برای دشنام کردن، یعنی که او انسان باید جزا بگیره. نه اینکه جزایی که برای او را زندان کنی، جزایی که باید کار کنه او انسان. 10 روزی کاری، 5 روزی کاری، 3 روزی کاری. یعنی که این چیزا را آهسته باید ما با همون ترتیب بدروریم. رحمانوف آدم به دست او را تحقیر کردن، من به دست و دیگر انسان را تحقیر کردن. این قدر فرزندوی این مردم برده در چستو تحقیر از سحر تا بگه کماندیرو تو نچلنیکو تو اپتا و اوچتا و خواهر تا او را دشنام میکنه. این تحقیر نیست در حق ملت؟ در حق جوانو تحقیر نیست؟ البته که میگم همه انسان، ما هر یک برادر ما زیدی تحقیر هستیم. ما در همینجا برآمده صحبت کردنمون زیدی انامی رحمانوف خستگی ما، یعنی معناش، یعنی مضمونش، ریشش زیدی تحقیر است. رحمانوف ملت تحقیر کرد، رحمانوف زن دین تحقیر کرد، مادر تحقیر کرد. امروز مادرای تاجیک که تاجیکستانی ما میروند در روسیه کوچه رفته ایستادن، یا که اون مادرایی که در داخل تاجیکستان کوچه رفته ایستادن، هر روز میگذرین میبینین، هر روز که در دست. این تحقیر با مادر نیست؟ این چیز تحقیر با مادر نیست؟ ما چرا در این صحنه برآمدیم؟ برای که مادر ما تحقیر شد، مادر تاجیکستانی ما تحقیر شد، کوچه رو شد. این تحقیر است به سر او. امروز مادر ما در روسیه و در دیگر جا کوچه رو شدن، یعنی خانه تازکنی کسیدن. این تحقیر بود به سر مادر ما را. برای همون ما خستیم در اینجا. امروز سالداتای ما، جوانای ما، برادرای ما، دادرای ما تحقیر شدن. روزی روز از سر تا بگه کماندیر و دیگر از سرجانت سر کدگی تا ایفریتر تو همو گنرالش اوچش و اپش فلان تحقیر میکنه. امروز اینه جا بدن ما سببش انا همین تحقیر بود. امروز که ما رحمانوف گپ میزنیم چقدر که طرفداروش در سخت میرسه و بدونه که ملت رحمانوف نمی خیلی تحقیر کرده ایستاده است. رحمانوف ملت نمی تحقیر کرده ایستاده است. دین تحقیر کردن، ریش تحقیر کردن، سنت تحقیر کردن. این تحقیر نیست؟
ва ҳаматон хомӯш. раҳмонов аз динтонам боло монден, аз модаротонам боло монден, аз падаротонам боло монден. ҳамо дифоъ мекардаги инсонҳо як каме ба худ биёен. охи аз суннаттан боло мондӣ, аз паёнбартан боло мондӣ. раҳмонова дар ҳолате ки суннат ва бигем ки паёнбарро таҳқир шид аз ҷониби раҳмонов, ту хомӯш будӣ, ту гап зада натонистӣ, ту тарсидӣ. ване ки аз ҷониби як инсони дига ки ту раҳмонов аз ҳама боло мондаиш ки таҳқир медона ва мебироӣ мегӯӣ ки чиба ту раҳмонова таҳқир мекунӣ. барои хусусан қонун бояд ҷур кунем, дар инҷа қонун монем ки касе раҳмонова агар ки номша каҷела гирифт, яъне ки тамоми номша баробар карда нагирифт, бояд 5 сол зиндон шавад. и ҳаст хатогии ту. дар ана ҳаминҷа дида мешавад ки бемафкура бидани ту, ё ин ки аз ноилоҷӣ намекора карданат, ё ки бесавод биданат, ё ки дар сари ту ҳамин қадар савод аҷо кардагӣ ҳастанд. яъне тамом гӯё ки ту ҳамун 64 гигабайта флешкаи аз ин зиёд дигар калат ҳеҷ қабул намекунад. уже пирш кардагиянд тамомам 64 дигар намеҷем аз ӯ зиёд ягон чи қабул намекунад. тамом часпидагӣ вирус задагӣ 64 дам чи пиркагия часпидагӣ аст. не ту инсон ҳастӣ. ту бояд камтар нигоҳ ки таҳқир чи аст. таҳқир аз талаб фарқ кунен. вақте ки раҳмонов мебирояд ба шири модар, ба шири намедонам ширкадову бодуринг бақлаҷон, боимиҷон бодурингу намедонам тарбузу харбуза ва ҳандалага ба ҳамаи чи қасам мехӯрад ки имрӯз ва ояндаи миллата бардӯш мегирам. вақти ма ва ту мебинем, ба чишмомон мебинем, ақл дорем, ягон ҳайвон нестем. вақте мебинем ки таҳқир шида истодааст, раҳмонов ба ваъдаҳои додагиш вафо накарда истодааст. не 300 бор мешавад ки свет метам гуфта ваъда карда истае. ҳолиам свет нест. ҳолиам имрӯз свет мекишанд. ҳолиам ма занг мезанам свет киштагӣ, ҳолиам ма занг мезанам свет киштагӣ. вақте ки раҳмонов ба қасамош ки вафо накарда истодааст, пас ура мо талаб карда истодем. раҳмонов ба шири очат қасам хӯрдӣ? ба хоки замин лой чалчиқ балчиқ малчиқ ама қасам хӯрдӣ? хӯрдӣ? куҷо шидӣ свет? чандум бор шид? агрегат? кадом агрегат? ба пуф мардума свет дода мешавад. ба пуф. на агрегат дар кор нест. ба пуф свет мети мардума. додани свет қувваи барқ ягон мушкилӣ надорад. биё мо баргардем раҳмонов холи куҷора. 1 солда нигоҳ кун мардум чӣ хел свет мегирад. даже гес дар кор нест. барои мардума свет додан гес дар кор нест. ҳар як қишлоқ аксар вақте ки мо 93% ки сарзамини мо кӯҳ замин аст, ҳамаи қишлоқҳои мо дар кӯҳ аст. ва ҳамун болотар аз қишлоқ болои кӯҳда ҳамун 4 ҳамун чарха қатӣ то мехӯра шамол қатӣ мемониш ҳам қишлоқа свет метӣ. ҳар як қишлоқа мо линияш алоҳида мекунем. барои ӯ лозим нест аз данғара висаковолт кашида равӣ. барои лозим нест аз данғара висаковолт кашида бирай то бадахшону то дига ҷора, то иси кӯлобу дига ҷора. дар кор нест висаковолт. худиш худша свет мета. ҳамун 20 дона ҳамун шамолтияка бимон, ҳамун вес кӯлобта свет мета. ягон проблема надора. тобистонда офтобӣ. имрӯз замона ба дараҷа ки пешрафтааст. ҳозир дар аврупо одамҳо намехоҳанд аз компанияҳо свет бихаранд. ва нами кришаша боми хонаша як тарафша аз ҳамун тарафе ки афтоб мерава то шиштанша бояд ҳамун афтоб ҳамуда бизанад. ҳамун хел проект ҳам мегирам як тарафа ё ки ду тарафша ку аз ин тараф ҳамун хеле қувваи барқ мегирад нури офтоб. ҳамун тариқати мепӯшад. ё ин ки да ҳавлиш ҷо кардагӣ аст. рӯзи дуруст аз қувваи барқ аз офтоб қувваи барқ мегирад. хонаш ҳамаш қувва дора, ягон проблема надора.
ягон проблема ҳамин барқ дар Тоҷикистон набояд бошад. На ин ки ира бояд бизнес кунӣ, на ин ки ира бояд бизнес кунӣ. албатта ки ҳамун гес қати сохтӣ ва ғайра қати сохтӣ ку бифурӯшуш, пул биёра. Ӯ гесо бояд ба Тоҷикистон маблағ биёра. Уро набояд ба миллати худ, ба сарзамини худат фурӯшӣ. шахсан проекти мо ҳамин аст ки мо рафтем ҳар як қишлоқа худша барқша алоҳида мекунем. яъне кадомиш ба ов тамин мешавад, лави наздики ягон шарад аст, овд аст, мисол на тарафи бигем Бадахшон ва инаи тарафҳои Зарафшон, инаи тарафҳо бигем аксар аз кӯҳо мия шараҳо ва бисёр ҳастанд ки чанд қишлоқҳоро ба ов тамин мекунӣ, ба шамол тамин мекунӣ. ҳамун вентиляторҳое ки шамол қати то мехӯрад, қувваи барқ ҷудо мекунад, ба офтобӣ, офтоб қати, яъне ин чизо қати бояд мардума таъмин кунӣ худша. ва ӯ чизое ки аз гес ки қувваи барқи калон мегирӣ, барои завод, барои ва ғайра корҳо ва бигем бояд фурӯши ӯра ва ба миллата бигем ки қувваи барқ, яъне ки пул даромад биёра. як источники доход бояд боша уҷа. ба дигар давлатҳо, ба заводҳо қати контракт мекунӣ, мефурӯшиш ва маблағи ӯ барои мардум бояд бошад. аммо мардума пуф қатиш чӣ метӣ, свет метӣ. бовар кунед дӯстои азизам, пуф қатӣ ку свет мета мардума. ҳамин шамоли Тоҷикистон худаш баса, ҳамин тамоми мардума свет доданда баса. ягон проблема свет намешавад. не ки 20 сол мешавад ки Раҳмонов айнан намира проблема карда шиштааст барои сари мардума ки ана ов кам шидааст, гес кам шидааст, мо свет надорем, мо ин кор карда наметонем, мо свет дода наметонем. маҷбур бизнес дар нами давлат Аврупо намехоҳӣ аз давлат свет харидан, яъне қиматӣ мекуна. хуб бира ҳамун шишаи қувваи барқ медодагита биёр, дар ҳавли участкаи худат мо насб ка, биза қувваи барқта гирифтан бигӣ. ай давлат свет нахар, давлат ба ту маҷбур намефурӯша светша. давлат омада не ту бояд свет бихарӣ, ин гапа намегӯяд. дар нами давлат ҳам хел аст, озод аст. ин ҳозир ман мехоҳам бирам аз хонама қайчӣ мезанам, дагавор ма қад мекунам, меян света мебиранд. ман ҳамтари як шишаи ҳамо аз офтоб, нури офтоб мегирифтагӣ ё ки аз вентилятор мекардагӣ меёрам, дар ҳам балкону мемонам, аз ҳамуҷа ман қувваи барқ гирифтан мегирам, истифода мекунам дар худам. ӯ моликияти шахсии ман аст, ман ӯро ба пули худам харидам, истифода карда истодам. ман ай давлат намехарам ира. яъне ин чизе нест ки маҷбур фурӯша ба саритра. Тоҷикистон маҷбур мефурӯшад во плюс ҳамуро ҳам наметад, бо ҳамуро ҳам наметад. ҳозир дар ҳеҷ ҷо барқ нест, не ки бира куҷоида ки ҳамун домодша чиёш аст, фирмаш як Фароз аз худорамати Умаралӣ кашида гирифтагӣ эмблемаи Фароза то имрӯз агар куҷоида Фароз астай свет аст, бирен марҳамат кунем бибинед. ҳозир ман аз ҳамин ҷа истода дар Ленинобод 10 та ҷойеро мегӯям ки 10 та ҷое ки Фароз контрол мекунад, фирмаи Фароза 10 та дар Ленинобод ай, дар ҳамин Гафурову Чкаловский ҳамин территорияда 10 та ҷо ай. ҳозир ман мегӯмтон бирен шав рӯз 24 соат свет дора. Фароз свет дора 24 соат, барое ки ширкати худи домоди Раҳмонов аст. аммо мардуми тоҷик свет надорад ва Фароз барои барқ намеспора, пул намета. бирен ман ира доказатон мекунам, метам Фароз барои қувваи барқ истифода карданаш як тин пул дар ягон ҷо намета, як тин пул намета. 24 соат свет дора. сол нами солиш қати кругли сол свет дора. мардуми тоҷики мо пул мета, як хона дар моҳонаш 200 сомон, 180 сомон, 100 сомон, 80 сомон, як хел хоно 300 сомон ҳам мешавад, бас ки зимистонда чизое ки истифода мебаранд метан бечора мардум ҳамун пула, боз ҳам ҳамун барқ вуҷуд надорад дар хонаи мардум. анаҳе аст ки Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳимоя мекунад танҳо оилаи Раҳмонова. та даҳанта ҳуй ки инҷа навишта истода атака мекунад, медроянд тарафдорои Раҳмонов.
барое ки пул мегиранд, барое ки ҷиноят кардагиянд, дела ҳуйкада мондагиянд, мега бидро мега мефурад делата қатъ кунем, бидро мега бидро нападат ки ҳатто ки мо ёшам хабар дорем ки ҷавонора просто так тӯҳмат карда, инаме аз соли 2000 чанд иса чанд қадар ҷавона тӯҳмат карда, дела карда ва ҳамиҷа мондагиянд ки ту инамиҷа бояд кор кунӣ, бинависӣ, таҳқир кунӣ, ҳақорат кунӣ, комент кунӣ дар ҳамиё, набоша куна дела тадид я мерай пишти зиндон. ман якташа бо мешиносам, бо шиноси хидмат дела кардагиянд, вазифадор кардагиянд ки ҳамҷа медорем фақат пишти ҷаноба мегирӣ, набоша ку дела та мевардорем, дела тавардорем мерай тирма мерай. бароям фақат озодӣ братишка ку унамора намон, во хоини миллатанд, фақат комментария ки бинавис, ҳақорат ки карочи ҳаму ака ҳақорат ча гуфтагӣ нестанд, ам бинавис карочи ҳаму тарафдорӣ куда ки во хоинои миллатанд. ман мешиносамш, бо мада биромада гуфтагия я мегапа ки братан карочи хай ман менависам ҳамуҷа дава ака мебахшӣ, набоша мебарану маҳкама мекунам. ва инаи кора истифода бурда истода ва ҳамиҷа менавистагиҳо якчанд таи дига шояд аз амҳо боша бечора. Чӣ мегӯӣ ёра? чаро якташ имрӯз чеҳраи ошкор намебирояд? анаи сарқонун аст, анаи гуфти Раҳмонов конститутсия аст ки танҳо оилаи Раҳмоновро ҳимоя мекунад. ту азизамора чизе нагӯ, ту озодамора чизе нагӯ, ту Рустама чизе нагӯ, ту Сомона чизе нагӯ, ту набероша чизе нагӯ, ҳар кори хоҳанд во бикунанд. Ту фирма Фароза гап наза ки 24 соат свет дора ва мардум свет надора. ҳамаи стоянкаҳои Ленинобода фирмаи Фароз гирифтагия, ира гап наза. намедонам ҷои пойзора фирма Фароз гирифтагия, намедонам ҷои складора фирма Фароз гирифтагия, ҳама складои тарафи Ғафуров будагӣ, тараф боло, ёра гап наза. ва халаденикое ки будаги ҳамаи ҷора Даминов буд, Фароз гирифтагӣ аст ози аз дасташ, ҳозир ҳама фирма Фароз шидагӣ аст, халаденикои калон 24 соат свет доранд. ёра гап наза, ти ёра гап наза ки ҷиноят карда истодӣ. ту чаро ира гап мезанӣ? барое ки конститутсия ёра ҳимоя мекунад, сарқонун ёра ҳимоя мекунад. инаи қадар ақл доранд мардуми мо, бечоро инаи қадар мафкура доранд, ёя ки ҳамин қадар чиро оварда дар калашон ҷо кардагӣ аст ва кадомиш метарса ва кадомиш дигаш бигем ки пулқатӣ ва кадоми дигаш ба тӯҳмат. ин ҳами аҳвол ва меган сарқонун. ои қадар мардуми Тоҷикистон бечора дар Россия каниам қонун, аз кадом қонун? чаро ҳимоя намекунад ёра? чаро то ҳамин сола, то ҳамин рӯза тоҷикистонӣ дар Москва ва дар дигар ҷо мембран, агар дар ҳамун қонун омадагӣ нест ки мурдаи зинда ва мурдаи Тоҷикистон зери ҳимояи мардуми Тоҷикистон зери ҳимояи қонуни Тоҷикистон аст. ту консулгароиро дар ҷош барои чӣ шуди? барои паспортфурӯшӣ озода? чаро мурдора намераванд бигиранд роӣ кунанд? чаро намераванд ҳимоя кунанд ура? кани ӯ қонуне ки тоҷика ҳимоя кунад? кани ӯ қонуне ки тоҷикистониро ҳимоя кунад? тамоми ҳами қонун як сарқонун кам буд, Раҳмонов боз як қонуни дига кушод, як китоби дига ки алоҳида бу барои оилаи Раҳмонов. на бечора мардуми мо гап наза ки қонунай, гап наза ки кадом қонун. ӯ қонун мебуд, агар тина хеле аҳвол да намезади ҳамватана. агар ки ӯ қонун ростӣ мебуд, ҳоли бечора унао қадар мурдаи ҳамватанои мо дар Россия ва дар дигар ҷо дар и аҳвол намезад. ҳоли агар қонун мебуд, иқадар модарои мо, иқадар хоҳар апои мо, иқадар бародарои мо дар сарҳадо гишнаву ташна намемонданд дар параи сарҳад. албатта ки ӯ қонун бояд ёра ҳимоя мекард, бояд ёра дастгирӣ мекард, бояд ёра ба ватан бармегардонд. гарчанд ки агар ба ватан баргардондам натуна дар ҳамуҷа ҷои зист, намедонам аз ҳамун давлат рафта ягон мактаба, намедонам ягон ҷора бояд ба иҷора мегирифт ва тамоми ҳамватанора мебурд дар уҷа ҷо мекард
و در اوجا لاگر تشکیل میکرد و اوقات در اوجا ارگانیزovat میکرد. همه وقت خروکشونه جوی خوشونه تشکیل میکرد. یا کی نمیتونه، یا کی نمیتونست تاجیکستان در ازبکستان یا که در قرقیزستان بیویا و همو посольствош аст омаданаш дар кор нест. ҳамҷа зан гап зана ки бига ки ба мо я мактаб аст. ҳози мисол мактабо маҳкам аст, дарс намехонем. Я мактаба битенда мо бигем ки ҳамватанумона ҷо кунем, дар кӯча дар палатка хов накунанд, дар болои кардон хов накунанд. И мардами мо як мактаба биёен мо ҷо кунем, битен ба мора, мо маблағша меспорем. ҳамаи ҳамватануро ба автобус гирифта дар мактаб ҷо карда, то ин ки сарҳадо ҳал шидана 10 рӯз 20 рӯз 15 рӯз намедонам 40 рӯз мо дар ҳамиҷа як штаб ташкил мекунем гражданский, яъне ҳамаи мо дар ҳамиҷа ҷо мешем. синфора бигем хобгоҳ мекардан, намедонам койка меовардан аз ягон ҷо, як курпача матрас меовардан ба мардум медодан. албатта мактабо ҳоҷатхонаи хича дорад ва ошхонашам дорад, метонистан аз ӯ истифода баранд. ё ин ки ин чиз қиин буд, ё ин чиз дар қонун омадагӣ нест. ҳимояи шумо дар сарқонуни тоҷикистон омадагӣ нест. ин чиз албатта омадагӣ аст. албатта ки дигар инсон мебуд, ё ин ки дигар президентҳо айнан ана ҳамин корро ташкил карданд. ҳатто ки давлати Поланд он шаҳрвандое ки дар дигар давлатҳо хориҷо ки мондан омадан натонистанд, гостиница снимат кардан. ҳамун гостиница чанд қадаре ки хов мекуна, мехра 5 вақт авқотиш қатӣ тои нами ҳал шидани масъала дар гостиницаҳо снимат кардан, хов кардан. наметонист тоҷикистон, ман намегум барои тоҷикистон ки ту бара дар қазоқистон як гостиницара полнирос снимат кӯ ва мардума ҷо кӯ. яке буд мактаб буд, мешид ки ҷо куна, дигар ҷо буд метонист ки ҷо куна. чаро мурдаи тоҷик то сарҳада меояд, тоҷикистон қабул намекунад? дар уҷа мемонанш бу мекунад, мерава мурда, охир маҷбур мешаванд як ҷуда мебаранд, гурӯш мекунанд. оё ин қонун ӯро ҳимоя намекунад? қонун танҳо барои оилаи Раҳмонов аст? халос? ва шумо тавлак бизанен, доира бизанен, оно бечора гудако мактаб талаба мактаб студентҳоро маҷбур кунен ки биброен пешво шараф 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 шараф. вақти хизматат омад қошмага номард, ватандӯст. ҳози ки дар вақти мактабитай, синфи 9-10-тай галастукатбанд ё студент якум курс дуюм курсӣ бояд шараф бугӯй. ҳамхел ки бучид бояд бира як сол ақаллан хизмат кунӣ, ҳамун рӯз тувори ватандӯстдор, ҳамун рӯз ҳамун ҷавон дар Москваш мебинӣ ё дар дигар ҷош мебинӣ, ё ки ай почаш аблава кашида бурдестай дод дувои ватандӯст хизмат рафтан намехоҳад. агар ки ин қадари Тоҷикистон патриот дошта боша, аблава чӣ лозим аст? аблава барои чӣ дар кор аст ки дар ҳолате ки мо ин қадар патриоти тоҷика мебинем ки ҷавонҳоро ки шараф шараф шаг кӯчаҳода парад мегзаронанд. нахуд аз ҳамақа шараф мегуфтагӣ, аз ҳамақа парад мегзарондагӣ шумо як артиштона пир када натонед. кӯча ба кӯча бирен, хонаҳо каштал ба каштал када қатъи ҷайо бачаёро бигирен барен, бояд мерседестонда бор кунену газават кунен бигрезен. ин одамдӯздӣ шида истодааст. ё ки аз кӯча шумо бирен одам бидизден. кани ҳамун шараф мегуфтагиҳо, кани ватандӯстҳо, кани 92% овоз додагиҳо куҷо дар хизмат намераванд? хайна майли ҳамун мондагӣ 88 шина мо вори одамое ки бигем ки ватандӯст не ба гуфти шумо. чаро аз ҳамуқа одам шумо як артиштона пиркарда наметонед? ӯ қадар шараф меган, ӯ парадотона мебинед, ӯ дастбардори ранги ки ҳоли Гитлер гап мезад, ҳама ҳай Гитлер мегуфт, ҳозир шараф шидааст. ҷои ҳай Гитлерда ҳай шараф, ҳай шараф, ҳай шараф, шараф ҳай шараф. кани пир намекунед артиштона? ина ҳамин шараф гуфтагиҳо соли дига мактабшон буд мешавад. имсол 10 бошанд 11 буд мешаванд.
ё ки 11 бошанд ин сол буд мекунанд. ай соли дигар як дона шарафгӯра ёфта наметонӣ артиш барӣ. ӯ инсоне ки мо дӯст медорем ватана, ӯ галастукое ки бастем студентора бировардем ки мо тоҷикистона дӯст медорему, мо ватана ба ҳеҷ ки наметием, барени шагани хизмат кун охе. агар ма ӯтари ватандӯст мебудам ранги ӯо шарафгӯа ку шояд ма 10 сол хизмат мекардам, 1 сол не меистодам, намерафтам 5 та военный билет мегирифтам, баъд мебиромадам айҷа намебиромадам, мегум ман местал хизмат мекунам барои ватанам. шараф. афсус ки имрӯз аз шарафгӯотон ку шумо ай кӯча мебироен, бо ҳамин инсоне ки шараф нагуфтааст ҳамро кашокаш карда мебаренш, ё ки ҳам шараф гуфтагиро бо кашокаш карда мебаренш хизмат. айб нест и барото? И шарм нест? И хандаовар нест? шояд ҳама одамое ки гирифтем бурденаш, шояд ӯ сол ҳамро истифода бурден, зидди бигем мо бировардем, гап задем, гуфтим ма ватана дӯст медорам. шараф мегуфт шояд ӯ сол, не ки ин сол ай гарданаш кашида гуфти ҳамун гапо ранги смертни казем бурдестагӣ вори солдата мегирен мебарен. айб нест? кани шарафгӯ вақте ки иқадар шарафгӯ ҳастанд, иқадар пешводӯст дора ҳастанд, бояд армияи пешвода ку одамо очират бестанд, бояд 5 сол очират бестанд барое ки да армия ғалтиданаш. уна Кореяро бибинен, одамо барои дар армия биғалтанд, барое ки да армия боли мени авқот мехӯранд, шикамшон сер мешава, барои да армия биғалтанд солҳо очират местанд, 5 сол 4 сол очират местанд ки дар армия бираванд хизмат кунанд. уна во шараф биганд мезеба, барое ки очират местанд мераванд хизмат мекунанд. чаро дар Тоҷикистон очират нест? значит аз ин маълум мешавад ки ҳамаш дурӯғ аст. шарафотонам дурӯғ аст, ватандӯститонам дурӯғ аст ва ин гӯдакорам дурӯғ карда истоден. ин гӯдако хичонам намедонанд чӣ кор карда истодан ин ҷавоно. дар ӯ ҳолате ки дар армияи Тоҷикистон барои служит кардан одам ки 4 сол 5 сол дар очират хичамона беста ки ма бирам хизмат кунам дар ватан, унаҳои инсон агар шараф бига ма бовар мекунам. не ин ки ӯ инсоне ки оли студентай шараф мегава, ё ки синфи 10-11 шараф мега мактаб абуд када ай гремонаш бигирен, замини экскаватор вори ранги карчовка кадаги вори замина хир када патинкош очаш ай пош кашидаги, патинкаш дар қичоқи очаш мондаги, намедонам кирташ остинаш даридаги дар дасти апаш, хоҳарчаш дар почаш часпидаги, да мошин свор мекуне, нигоҳ мекуне ки ду одамай хоҳарчашам бидаст, да бода равӣ ка хоҳарчаша фуроварда. ин шараф аст? ин шараф не, ин шарманда аст. шараф не, шарманда. аз ин маълум мешавад ки яъне ки дар Тоҷикистон инсоне ки ватана дӯст медорад нест. медонем барои чӣ? барое ки шумо конститутсияра да таво фоҳиша кардаен ки ҳар авлоди Раҳмонов ҳар хел хоҳа намон хеле таҷовузш мекунад конститутсияра. дигар инсоно аз ӯ сарқонун истифода карда наметонад. яъне сарқонун дигар инсона ҳимоя карда наметонад. барои ҳамон ҳичка бовар намекунад. барои ҳамон ягон инсон дар ватан бовар намекунад, дар сарқонунтон бовар намекунад. вот барои чӣ на хизмат мераванд, на дигар чӣ. просто барои баҳои 5 гирифтан, ё ки аз ин сол ба соли дигар гузаштан, намуҷа меброрен коми агар шараф намега, ай сол ба ӯ сол намегзара. ин гапотонамо оли видеош ҳам меброя ин корои кадагитона. ки шумо студент ё талабаро маҷбур мекунем биброя шараф бига, гӯё ки яка пешвоша дӯст медорад. вот проблема дар киҷо ҳаст. ин айба дӯстои азизи ма қиссае бигем ки сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ва фарду рӯзи милиса аст. агар хато накунам як бародар ба ма равон карда буд ки бародар фарду рӯзи милиса будааст. милисао мегам бу мекашанд, мега ака як бор дига бо мегӯй ки бо бу мекашанд. то имрӯза ҳоле аз рӯзи карантин саршидан, то имрӯза ягон дона одами нӯшидагӣ қапидагӣ нестанд, барое ки даҳана бу намекашанда. агар мегам ка уна милисао фардо рӯзи алкамеро хеле шидааст истироҳат кардестанд.
рӯзишон хай муборак боша, рӯзи милисаи тоҷик. Дар бораи милисаи тоҷик бовар кунед, агар намедонам афандӣ бигем ёра намедонам ё дарди миллат бигем ё ғами миллат бигем, ки ҳами инсоное ки ай саҳар тоб бегара дар кисаш пирашки андохтагӣ, ай хона меравам куҷа биёха надори ягон чи бача наход ти игид набоши ягон сум намепартой бира ягон сум парто фардо рӯзошон иёрам бо парад меброранд, иёрам форма мепӯшонанд, иёрам дар иҷоашон тари кашол мекунанд, иёрам қатор мекунанд, мегзаронанд, эмомалӣ табрикш мекунанд. 20 сол мешавад, 20 сол 20 сол мешавад. ин ҳами аҳвол. куҷо шид шарафи милисаи тоҷик? куҷо шид нангию ҷавоне ки дар милиса меравад, дар полис меравад, хизмат мекунад, дохил мешавад, контракт мебандад ки ман полис ва ватан сарзамин ма ҳимоя мекунам. куҷо шид? ҳами бурда ҳами кишта овардестаншон, ҳами мебараншон мекишаншон меёранд, мебаранд мекишанд меёранд. дар бораи сарзамин, яъне қонуне ки сарзамин дар конститутсия, яъне сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ аст. Тоҷикистон, яъне сарзамини Тоҷикистон, яъне пурра, яъне якта буда ва тақсимнашаванда ва ҷудо нашаванда аст. як қисмате Ворух, Чоркӯҳ, як қисматша ба қирғиз доданд. ва худи имрӯза сиёсатмадорони қирғиз ҳам аз нигоҳи ман, яъне ки бигем беақлона кор карда истоданд. ва он инсоное ки яке аз сарзамини як кас ҳам мегиранд, як қисматча ё ки аз ие ки бигем ки раҳбари мо, яъне ба ном раҳбари мо ки як фоҳиша ҳаст ки барои бизнеси худ, барои тиҷорати худ, барои дигар чиз ки сарзамина метиҳад. ва ӯ инсоне ки аз ин мегира ахмақтарин инсон аст. аз ахмақ чиз гирифтан ахмақтарин инсон мешавад. ҳеҷ вақт одами солим, фикри солим дошта рафта аз ахмақ чизе намегирад. яъне одами ахмақ мерава аз ахмақ чизе мегирад. имрӯза горни Карабах ва ғайра ҷойҳо, яъне ки шаҳодат ба ҳамун метиҳад ки рана или позна ана ҳамун сарзамин чӣ қадар бо хун талаб мекунад барои баргаштани ҷои худаш. ӯ маънои ӯро надорад ки ҳозира поколени мардуми мо, инаи ҷавоно, инаи мо итари як тарсонча кеми чӣ гуфта наметонем, дар болои сармон як одамкиш омадааст, ҳамара кишта истодааст, фурӯхта истодааст, замина дигар хаб кунем фурӯша. насли оянда агар ҳамо қирғиз агар каме ақл медошт, каме разумно агар кор мекарданд, дар ҳолати замин предлагат мекунад ку мега не дар кор нест замин, барон замин дар кор нест, ман намегирам. ва ин замин имрӯз не, имсол не, баъд аз гузаштани мо ин харитаҳо, таърихҳо мемонанд. баъд аз гузаштани сари мо наслҳои мо ку дар инҷа бо проблема мешавад, барои ана ҳамин замин ку бо якдигариша мекушанд. имрӯз қирғизистон гирифтани замини Тоҷикистон қатъи, яъне ин замин нагирифта истодааст. ин барои насли худша бигем ки боз як хунрезӣ гирифта истодааст. агар ки гарчанд ҳозир ки тоҷикои мо, ҷавонои мо ки бигем битарсанд, ҳеҷ кор карда натонанд, хомӯш бестанд, не ки солҳо ва солҳо вақташ мегзара, ана ҳамин хунрезӣ, ҳамин нападенӣ, ана ҳамин ненавист, ин коре ки Сталин карда рафта буд ки заминора и вилоята дар дигар додан ва вилояти дигара дар дигар давлат додан, ҳар як приграничи наздикора гирифта иша ба иш, иша ба иш додан. имрӯз анаму кори Сталин қатъи то имрӯза бигем хунрезӣ, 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 ҷанг, ҷанҷол, хунрезӣ, хунрезӣ рафта истодааст. ва ин ҳамин горни Карабахе кишида истодааст. бояд дарс ба Қирғизистон, дарс ба Тоҷикистон, дарс ба Ӯзбекистон, ба тамоми инсони ақли солим дора бояд ин дарс шава ки барои як ваҷаб замин рӯзе мешава, Тоҷикистон армия мекаша дар сари Қирғизистон барои анамон қадар замин рӯзеш мешава. ман ин сола намегум, соли ояндара намегум, шояд 10 сол баъдам намегум.
شاید 50 سال بعد، شاید 70 سال بعد، شاید 100 سال بعد بدونیم که باز هم نسل های آینده ما یراق میکشن برای گرفتن نمو. امروزه امام علی با پول فروختگی زمین فردا میگیرن. اگر که قرغیزستان سیاستمداران قرغیزستان اگر کمترک رزوم نکار میکردن میگفتن که ما در زمین در کار نیست. ما زمین یعنی که مالکیت مردم دا ما نمیرسیم. این مالکیت شخصی امام علی نیست، این مالکیت از مردم است، یعنی از تمام تاجیکستانی. واروخ نه تنها از تمام مردمی که چورکو، نه تنها از مردم چورکو است. چورکو واروخ از تمام تاجیکستانی است، از ختلون زمین، از بدخشان زمین، از سوغد زمین، از پایتخت هر یک تاجیکستانی را زمین شست و واروخ، یعنی که وطنش است، سرزمینش است. و روز می شود برای ای یعنی که قرغیز، ای قرغیزهایی که حاضر اشیبکایی که کرده استودن может они будут расплатить кровами. میفهمین؟ یعنی که خون پلاتیت میکنن در جایی، یعنی خون قطی پلاتیت میکنن، خون میریزه در اوجا. برای چی ما میگم که یک وجب سرزمین قرغیز نرسید؟ سبب چی است؟ سبب که یک وجب زمینش میرسی، یعنی که اون چیزی که با مردم قرغیز تعلق داره، تو حوزی زوری هیچ کارت کرده نمیتونه. نسلی تو بخون اورکو پلاتیت میکنه، بخونش روزش میشوه، وقتش میشوه. مثل نمی آذربایجان باز هم نسل قرغیز با سر تر یراق میگیره، میکشه، میدرویه برای نمی یک وجب زمینش. و این چیز آن کاری که قرغیز کرده است روز میشوه، باز هم نسل های آینده ما یراق میکشه، میدرویه، میگیره اون زمینه، یعنی که بخون. امروزه که گورنی کراباخ اون کاری که کرده شده ایستوده است، یعنی بخون گرفته ایستوده. شاید ککای تمامی تمام خیلی گرفتگیان، یعنی خون ریختگین زوری خطی گرفتگیان، با ضربه یگان کس خطی گرفتگیان. یعنی امروز انامو تریتوریا خون قطی پلاتیت کردستن، انامو سرزمینه. و از اون جمله بگیم که سمرقند و بخارا و غیر جای هایی که تعلق داره، این چیز تعلق داره با سرزمین ما، یعنی که با ما تعلق داره. روزش میشوه در این اشیبکوهای کردگی ها روز میشوه بخون پلاتیت میکنن، رسپلاچوت میکنن بخون. این هست او انسان هایی که سیاست میبرن، خطاگی او هست. نباید در این خطاگی راه میدادن، نباید برای نسل های آینده خودشون که یک پرابلم، یک گمرای میموندن میرفتن. باید مصلحت تقسیم برابر، ایتا است ایتا، ایما ایما، یعنی که دوستی دوستی، برادری برادری، مالی تو مالی ما. نباید آینده با در نسل همون یکان کنفلیکت بمانیم. ما نباید این کار بکنیم. باید اینای خیلی ریشت میکردن. و مالکیت مردم که امروز رحمون فروخته ایستاده است، یا که نمیدونم قرغیز در جای قرضش گرفته ایستاده است، این نیرازوم نکار کرده ایستاده است قرغیز. نیرازوم نه. همون انسان هایی که در همونجا هستند میارن بیرق زده ایستادن، او آینده شون فکر نکرده ایستادن، قفاشون فکر نکرده ایستادن که حوزی بگیم نه مردم تاجیک بیچاره حوزی خیلی ندارن هم شرایط، شکستن کشتن گپ زنوش با غیرت همه را کشتن، اما دیگه ضعیفا موندگی است، ترسانچکا موندگی است. نه که نسلی خیلی نمیشه، روز میشه میخیزه، روز میشه با غیرتش پیدا میشه، روز میشه یگتش پیدا میشه میبروید. نو پریت هم یو بعد او وقت ما نمیشه بگیم که ما خریدیمش. میگه مالکیت مردم با کدام کلت خریدی؟ ای کی خریدی؟ ای رحمانوف، ای رحمانوف، نه ای کی؟ ای مردم. سرزمینی کی است اینجا؟ ای تاجیکستان، ای همه مردم است. همه مردم تو دا فروخته نمیره، نه تگدا بگردون زمین اینجا. اما رحمانوف برای قورش بکن هم پولو طبیعی قرض داد. یعنی که این چیزی است که کنفلیکت آینده میشود.
امروز نشید فردا، فردا نشید بس فردا این کنفلیکت حتما میشود. این زپیسورا ما نینم نسل های آینده دا بگذارینش. اگر که هر چی نشید همین زپیسورا با گوش کنم نسل های آینده بگن که همین خیلی بدن گذشتگان مون که گفته بودن همیگه پورا. اگر که قرغز رازوم نکار میکرد میگفت که قرضه قرض ابته. خب ما کسلارود تا دارم موزی بیزنس تا میبندم قرضانتی پول تا بگی ایلی من همو قرض بیسته دولت ایواز شوه ما که اومدیم یا که دیگر انسانوی که اومدن سر قدرت همو قرضیت را میگردونن. قرضیت میگرده بر میگرده. نو زمینی تاجیکستان دا نرس. زمین از ملت هست. مالکیت ملت دا نرس. آینده تا فکر که برای همو خواهی که آینده ما همسایه باشیم، دادی گریف داشته باشیم، بینامو کشودگی باشه، رفت آمد داشته باشیم، قدا اندگی کنیم. یعنی این کاری که کرده استودی قرغز حاضر دست بکش. همو جنبک فای نمیدونم دیگر شاید پرزیدنت دیپوتاتو و غیره سرجم شین بر بکردین ای راهتون دست بکشین تنبه کنین رحمونفا پولاتون بته قرض گرفتگی پول بته مالکیت مردم نرسین. نو اگر که رسیدین روزشید از خودتون خفاشین. نسل های آیندهتون توپ در شما کنه دمونه در نسل های مونه در مردم مونه برای که برای شما امروز خطا کردگین فردا جواب شمیتین. امیدوارم که این خوبتر میشه و از اون جمله ازبکستان و غیره جای هایی که بگیم که رزوم نکار کنین و یعنی که سرزمین در مالکیت مردم هیچ وقت دست نزنین. هیچ وقت دست نزنین. دولت قرضدار است. امام علی قرضدار کرده است. تنبه کنین امام علی اولش. نمیتونین از ایس پس دیگر قرض نتین. از اون جمله کیتای جمهوری مردمی چین میگنش. یعنی این کاری که کرده استودی این نمیتونی از رحمانوف گرفته زمین چنگ نزه مالکیت مردم. من از ایس پس دیگر قرض نتین. من این قرض ما بر میگردونیم. من اگر 5 پکلینی ما هم اگر که هم قرضی تر کار کرده برگردونده من 10 پکلینی دیگه من کو ما پیشت قرضدار کار میکنیم میتیم پلتا نیکی مالکیت و سرزمین در چنگ نزه برای که ای از کل مردم است. نه تنها از یک امام علی یا که از یک رستم یا که از ما. ای از کل مردم است. در مالکیت مردم در سرزمین یعنی که چنگ نزه. عاقبت بگیم که برای خطاب که گنده میشه و چین هم قرغز هم و دیگر دولت ها فرق نداره. این همی کرباخ بگیم درسی عبرت باشه که این همی کرباخ امروزه چقدر ارمیان چقدر آذربایجان چقدر بگیم که هم از این ملت هم از اون ملت قتل شدن. یعنی چقدر خون ریخت برای زمین کرباخ. میدونین برای چی؟ برای که در وقتش سیاستمدارانی که بدن رزوم نکار نکردن یعنی کله را کار نفرموندن که فردا اینجا چی میشود. ما زورم گرفتم значит گرفتم تمام. یکی روزش میشود платить میکنی را. کنی همون سیاستمدارانی که کرباخ گرفته بودن به ارمنیا دادن کنی بیاین که دفاع کنن که سرزمین یا مردن رفتن یا که او هم کدومش که فروخته بود پول گرفت گریخ رفت اهل اولادش در یگان امریکا و در دیگر دولت ها خونه و در دوران زندگی دوران کیف کرده. همون سیاستمدارای همون دور زمانی که کرباخ دادگی یا که فند کردن گرفته یا زوریقتی گرفته یا فروخته. امروز نسل اینه جوان خون قطعی او را بگیم که پلاتیت کرده استودن. خون چی آذربایجان باشه چی ارمیان باشه. من ایو را جیدو نمیکنم. من حوزی ایک داری کنفلیکت
یعنی که این جوانو را هم نمیبینم. ما در این کنفلیکت همون انسانایی را میبینیم که همین کارا ارگانیزوات کرده، تشکیل کرده، مونده در همین نسل، خیچون مردن رفتن برای که نیجشون کار نمیکرد، برای که مردم بگه که اون زورای کراباخ گرفت، انا زورای انا ایش گرینه، انا ایش تونستای، اینا دیدی ما کراباخ گرفتیم، اینا دیدی. اینا результатش. Вот результат. Вот Киргизии. Вот вам результат, Карабах. Думайте, прежде чем захватить чья-то земля или за место долго забрать. Может быть, это Карабах когда-то тоже забрали за место долг. Вот гап дар куҷо ҳаст. аммо афсӯс инсонҳо наслҳоша фикр намекунанд, фардоша фикр намекунанд. ин мисли инами раҳмонови ахмақ, мисли инами раҳмонови ахмақ, яъне ки фарзандоша насл набера ояндаша ягонташа фикр намекунад. имрӯзаш хӯрданаш боша, кайф карданаш боша, рақсаш боша, бозиш боша. медона сознательно медона ки ҳамин инсон раҳбарӣ карда натонист. баровардани қонун ҳимоя ки ира ҳичка ҳичи нага чӣ ҳасти? яъне ки ҷинояткор аст. ҷинояткор хиша зашита када истодааст аз ҳозир. не ки и фикр намекунад ки и қонуне ки раҳмонов баровардааст чени туалетни бумага қадр надора, ки туалетни бумага қадр дора, як қоқ мекунӣ хита. рӯзеш мешава анами қонуна қад мекунанд, дар ами авлоди раҳмонов мезананд. яктаи гудакш саркадагӣ наслиш то мирғ то питикшаку мебара. имрӯз мегӯм ку оғили раҳмонов, гови раҳмонов свед дора, тоҷик свед надора. фермаи раҳмонов дабре, фермааш свед дора. фермаи ятимов дабре, фермаи рамазон раҳимзода дабре, свед дора 24 соат. имрӯз гӯсфанде ки дар о дахолат дора, фермаашон свед дора. имрӯз тоҷик свед надора, тоҷикистонӣ свед надора. анаира диден қонуна намо баъд якта намо сарқонунтона қад мекунанд, баъд дарам болош мешинен мехезен, пресидани мекунен дар қонунотон. гудакотон и кора мекунад. шуморо ашибкатон ку оянда гудакотон расплатит мекунад. шумо ира фикр накунед. намо гуфтум ку ашибка намо горни карабахе ки намо гузашта буд, имрӯз наслҳошон расплатит карда истодан. хун хати гудакотон платит мекунад. имрӯз нами коре ки шумо дар ҳаққи ин миллат карда истодем, рамазон раҳимзода, саймумин ятимов, дигар вазир, дигар инсонҳо, эмомалӣ раҳмон ва ғайрат, он беақлое ки шумо карда истодем, рӯзе мешава гудакотон расплатит мекунад. ира да таво инсони паст будаен, да таво инсони нотавон, да таво инсоне ки ҳаром будаен ки шумо фарзанди хитона фикр намекунед, набера фарзанд насли хитона фикр намекунед ки фардо насли ту дар пеши ин миллат ба чӣ ҷавоб мета. шумо хиёл кардем ки бачата бурдӣ, ном шаълиш кардӣ ва гражданин россияш кардӣ, тамом ҳичка намедона шура, халос кор бучид ба ин. ҳаматона гилу гулакотон дар спискаи ин мардум аст ва ин мардум медона ва мешиноса ин мардум ки ки аст фарзандои шумо. аз ҳар ҷо боша оварда дар болои нам сарқонунтона кулела мекунанд, дар болош гулакотон присидани мегзаронанд. оё дилтон ба ҳамун гудактон намесӯзад шумора ин коре карда истоде? ё хиёл мекунед ки ин қонуне ки шумо придумуд кардем шуморо ҳам защита мекунад, гудакотон ҳам защита мекунад, тамом дигар. то гӯсфандои шуморо защита мекунад ва тоҷикане ҳам хеле фикр дорем, тоҷикистониране. албатта шумо бисёр хато мекунед. шумо бисёр хато мекунед. хатогии нами беақлитои нами аст ки шумо танҳо истироҳати хитона фикр кардед, яъне ки насли ояндатона фикр накардем ки дальши ояндатон чӣ мешавад. агар шумо ояндатона фикр мекардем ки чӣ мешава ояндаи шумо, ҳатман шумо ин кора намекардем, даст мекашидем аз ин кор. ва дар ин ҷинояти шумо
як рӯз фардо праздник дора милисиёи гишна намисо бечора гишнаро овардем пагониш додем эмомалӣ айдарин чанд хок овард лампасаш дод генерал пенера дохта иждари баин намедонанд киҷо рафта истодаем бечора фардо иёам дар ҳама азоб амраи шумо гирифтор яки иноам бо ҷавобу мешавам барои ҳамо аслан намедонам рости ман надидам неки бародар навиштааст ки фардо рӯзи миллис аст агар воқеа дошта боша навиштагии ҳама бародар фардо агар рӯзи миллиса боша яъне идотон муборак аммо бигем ки разум накор кунед яъне калатона кор фармонед ягон чиз беҷавоб нест дар ин дунё ягон чиз ҳар кор ҳатто ки як тоати ибодат аст тоати ибодат агар дар ин дунё тоати ибодат кардӣ савобшадаро дунё мегирӣ яъне худованд тоати ибодатитра беҷавоб намемонад агар ки гуноҳ кардӣ ҳамурам беҷавоб намемонад дар дунёам бигем ки ҷавобш ҳаст неки дар як мардуме ки шумо хиёнат мекунед як миллат як сарзаминда хиёнат карда истодед ва бидонед ки комед ки хаймурден успед карденака ба пеши худованда неки боқимондагитон ба худованд нарафта уже ҳамиҷа наказанитон намегиред ай ҳамиҷа наказанитона гирифта баъд мерен уҷа баъд уҷа дальши бо наказанитон давом метад барои ҳамо идутон муборак ҳар як бародаре ки бигем ки пагона яъне ки гордост гуфта ҳимояи миллат ва савган ёд мекунӣ ки хизмат мекунам ба миллат сарзаминам дар ин сухан танҳо раҳмонова набинем ки миллат ва сарзамини раҳмонов аст албатта ки не яъне миллат сарзамин ва иборат аз тамоми бигем тоҷикистонӣ ҳаст ва сарзамин ҳар як ваҷаби замин аст аз хатлону бадахшону зарафшону суғду бигем мастчову ин тараф зафаробод конибодон чоркӯҳ ҳамаи ҷош ҳамаи ҷои сарзамини тоҷикистон ҳатто ки инами қадарак лаваки замине ки ин тарафи ӯзбекистон мешавад инама қадараш ана ҳамо сарзамин аст яъне савганди ту ҳамо аст ки ту ана ҳамо қадар хокам дифоъ мекунӣ на ин ки преступный приказ ғайриқонунӣ сухани эмомалиро фақат пеш мебарӣ он чизе ки сарқонунда нест омадагӣ нест албатта ки уро отказ кор кардан хубтар мешавад дар байни мардумат ҳамчун қаҳрамон мемонӣ ва предател намешавӣ дар сарзаминат ва фарзанди ту фахр мекунад ки падари ту яъне ки падараш ту ҳамчун бигем қаҳрамон бигем прикази ғайриқонунӣ фармоиши ғайриқонунии раҳмонова иҷро накардӣ яъне ҳар коре кардӣ аз сар қонун кардӣ боқи саломат сарбаланд бошед нидотон муборак ва ҳимоя кунед миллата азбаски шумо аз налоги ана ҳамин миллат ба шумо раҳмонов оилик метад боқи худо нигаҳбонтон ҳамватани азизам хай кам гуфтем зиёд гуфтем ана ҷои буд сахттар гуфтем ҷои буд сустар гуфтем аз ҳамат узр аммо не ки як чиза гуфтанӣ ҳастам ҳами беҳамро ҳам якамтар пиар кунам монума ҳамира бугумуда охир ки одиназода рости як тавсияш додани ҳастам одиназода да намедонам ака дава австралия боша набоша агар боша ягон фикр кунам ҳаст ягон одамое бигем ки пуштдор илмдор агар ки австралия намебуд ура мусулмон намекардан яъне ба иҷа намеовардан ба гап гуфти худш агар бигирем худаш гуфт ма пиванӯш будам арақнӯш будам дискотека мерафтам яъне фақат яъне ки баъд ма ислома фаҳмидам баъд гуфти нозӣ ҳаму ягон таштая бихонум хита агар илоҷ боша бо ягон хеле бузбалад боша агар бузбалад боша да аям тарафи африқо омадагӣ боша бузбалад боша сиёҳпӯстак боша бузбалад боша я бихонум хита созтар мешавад фикр кунам барое ки вақтои охир камкам
мо алои гуфтести дар интернетро нигоҳ мекунам, ҳарчи гуфтести агар хеле бо 4 нафара бихонанд вообще соз мешавад. ҳаминҷода буш агар чилёсинат кунанд агар бо хубтар мешавад. як чилёсин пилёсин ки хита як бигем ки фикр накунам духтурӣ фоида намекунад. духтурӣ и аз худуд аз аму суханоти духтурӣ нест. худуд фақат хондан дар кор аст. хита наводин азуда балока тавсияи дӯстона додистам бародарона як бихонам. хита агар мегум ку аз тарафҳои бигем қитои африқоӣ тарафа омадагӣ бошам, тарафа мусулмонанда, мисол бисёрш мусулмонанд, ягон муллои хуб боша, хеле мехондагӣ ҷавони хуб боша, баъд сиёпӯст ба бузбала боша, хеле майдош намешавад, бузбала боша, да калон боша, калон бузбала боша, қадшам ҳаме айда боло боша, 2 метра боша, гуфти ки зангиёи 2 метра боша, хуб ҳаме ислома хуб бидона, хонда битона, нағз хонда битона, ҳамора як чики як чилёсинит кунанд бихонанд соз меша. иншоалло умедворам ки қиин нест, ҳам бихонанд соз меша. тарафа чӣ намекунам, як бори дубори суф кунанд агар айгирдуд ӯ ҳаму суфҳои вазмин доранда суф меган ку ҳамун чӣ чизе дар тана часпидагия мепара меравад. иншоалло ки ман боварӣ дорам фоидат мекунам. ҳатман як бор один азода ҳамин кора бигем ки чӣ ва дар бораи ки бигем имрӯзам ҳамун навори иззат ҳамона ман рости вақт тамошо намекардам, коми партус аст я бародарам ира бабин, яъне камтар аз контролиам биромада рафт, бигем аз контроли инсонӣ, барое ки як одамам як саволш дод, хела бигем ки таҳқир ба миллат зад, муш гуфт, тарсончакҳо гуфт, бигем яъне хеле таҳқир карда. вақте ки агар ин миллат агар ҳамин хеле ҳисоб кунӣ, пас чаро ту аз муш дифоъ мекунӣ, пас чаро мераи аз мушҳо дар масҷидҳо пул мегирӣ, мисол ёрдам ки мегӯӣ ҷомеаи тоҷико месозӣ, яъне ин кори хуб набуд барои худат шахсан. як инсоне ки даъво аз ҳимояи мардум мекунӣ, тоҷикистон мекунӣ ва хай касе мега бигем касе саволот мета ин ҳамиҷа чанд қадар таҳқир навиштанд, ама хуб бигем инсонӣ ҳаст, ин табиат ҳаст. агар ки аз мову шумо да бигем нозанинтарин ва наздиктарин ва бигем ки чӣ хел дар як хона бигем як еркача мешавад ку, мисали еркача ки ҳама дӯсташ медорад, бигем ки боз бисёр дӯст медоранд, яъне еркаи бигем ки худованд, яъне ки паёмбари мо буд ки ӯро таҳқир мекарданд ва ӯ ҳам сабр мекард, ӯ ҳам медонист ки нодон аст ё ки медонист ки ҷурта барқастона карда истодааст ин корша барои дигар инсонҳоро айраҳ задан ва медонист ки инам аз контрол баровардан ҳамин корро мекунад, таҳқир мекунад ва ғайра корҳо, ва сабр мекард. вақте ки роҳе ки интихоб кардӣ бояд сабр кунӣ, яъне миллати мо муш нестанд. агар гарчанд ки битарсанам бигем ки муш нестанд, яъне мушворӣ нестанд. шояд эҳтироми бигем шояд суханони калонои мо боша ки мисол сарсахам ку бачаам шояд саршахам карда боша, аммо ба ҳар ҳол агар ки гарчанд агар тарсончикам боша, ҳарчи бошаям агар, яъне ки тоҷикистонӣ аст, яъне фарзанди сарзамини мо ҳаст. яъне инора мушт гуфтанд, муш гуфтанд, ёки намедонам ба сари ёра гизалагӣ кардан, психоватӣ кардан, ин кори хуб нест. яъне ки саломатит соз набоша, ай худат ба духтурӣ ҳам мешава лечение карда. як бора асабота духтур да як кор сузан пузан мемонанд инҷода, бигем асабора лечение мекунӣ, соз мешава. иншоалло по оянда бигем ки хизмата
یعنی اون خدمتی که میکنیم با مردم جای منت نداره و راهی که خودت اختیار کردگی هستی. کسی با گردن تو مجبور اندوختگی نیست. یعنی که مجبوری که تو همین کارا بکنی، اختیار داری، میخوای بکنه، میخوای تمام موضوع دستی. هیچ که مثال ترایگون گم نمیگم. انا دیگر هم قدر گفتنی هستم. خیلی برادر عزت همون دا گفتنی هستم. یا دختر پختر برای یک عصباتا سوز که لیچنی که ایشالا سوز میشه. انا ای اودین ازوده با دختری نمیشه. خودت برادر همچو هموطنت میگم، همچو پسیکولوگ میگم، خودت با دختری نمیشه. فقط خوندن در کنم یا بالا که یک بخونم خطه ایشالا که سوز میشه. امیدوارم که نه اودین زودم همی پیارم میخواست، خیلی پیارش کردیم، نامش گرفتیم. همون قدر من خیلی نام آدمو را نامش نمیگیرم، پیار نمیکنم. ببینید همین همسنگرای خود من نامش نمیگیرم، مثال گیریم. انا برای که من پیار را دوست نمیدارم، انسانی عادی هستم. اما ببینم بسیار پیار میخواست، خیلی گفتیم یک نامش نبگیریم. برای همون اودین زوده در خودت ستروگا برادر، همو خوندن سخت خوندن. ببین نشوه همه آدمای میخوندگی را زیادتر کردن میگی. و از همون طرفای بگیم همه افریقا هم طرفا باشن، هم طرفای گرمی باشنده و را صوفاشون گرم ایده. خود در جای همون خنکی رفته، کم کم همون صوفی خنکی زدگی های برای همون هرچی گفتیستی. دیگر سلامت سربلند خانوبود باشین. خدا نگهبانتون. کدام ایده که سخت گفته باشم منظرت، کدام ایده که بچه دلتونم گفته باشم خفه نمیشین. باز تو هفته آینده با یک دیگر بگیم تو دیدار دیدن. اگر باقی عمر باقی باشه، چی ای ما چی ای شما، باز هفته آینده بگیم که چیکار میکنیم. باز میبینیم یک دیگر را باز در پخش مستقیم صحبت میکنیم. سلامت سربلند باشین هموطنای عزیزم. هموطن سرزمین ما و تمام جوک جاندار سرزمین ما واقعا دوست میدارم. میخوام که در سرزمین باشیم هممون و ما هیچ وقت خیلی عذاب نکشیم، حیوانای ما عذاب نکشن. درباره خرا گفتنی بدم، یک آدم 2 تا خر خریده است برای بیزنس. خیر که ایش هفته آینده دا میمونه. هفته آینده حتما در یاد ما بدوزین 2 تا خر برای بیزنس و در بارم صحبت میکنم. خدا نگهبانتون.